вақте ки Сауду ТВ меган, Инстаграм худша гум мекунад, барое ки ин хели нархора ҳар касам монда наметавонад. бачаҳои азиз, ҳамин Сауду ТВ доимо пешравии шуморо мехоҳад иншоаллоҳ. ман баҳри шумо 110,000 сомона хона навор кардам ки гарини мақбултон мешавад. ин хона дар ки ҷоай? дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. як хонагаҳай 2 сотиқ замин дорад. 110,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхонаро экрани шумо. мега ки харидори аниқ боша, занг бизана, бо арзонаш мекунам. беҳуда нороҳат накунед. масҷидмон 200 метр дурай, мактабмон 600 метр, магазин боша пеши хона да 100 метр дурай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш мешавад. қонуну қоидааш қатъӣ карда метем. фақат серьёзниё занг бизанем. 110,000 сомонӣ. рақамҳои Сауду ТВ барои реклама дар рӯи экрани шумо. лайкҳо рамонен, видеоро лубо ҷороӣ кунед.